ассалому алейкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоъотии пайғом манзури шумост. кишоварзони шаҳри Панҷакент ба кишти шолӣ оғоз намуданд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши нахустини барнома. таваҷҷӯҳ намоед. кишоварзон дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Панҷакент ба кишти шолӣ шурӯъ намуданд. кишти шолӣ ки одатан аз аввали моҳи май оғоз мешавад то миёнаҳои моҳи июн идома меёбад. он барои деҳқонон аҳамияти махсус дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари кори худ ба ҷамоати деҳоти Хурмӣ аз рафти кишти шолӣ дидан намуд. ба раиси шаҳр иттилоъ доданд ки хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Хурмӣ нақша доранд дар майдони зиёда аз 500 гектар кишти шолӣ гузаронанд. ин иқдом на танҳо барои хӯрока, балки барои рушди иқтисодии маҳаллӣ низ муҳим аст. соли гузашта деҳқонони шаҳри Панҷакент дар майдони 2705 гектар шолӣ кишт намуданд ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 498 гектар зиёд мебошад. ҳоло дар ҳама қитъаҳои шолизори соҳили Зарафшон кишти шолӣ идома дорад. кишоварзон бо истифода аз таҷриба ва технологияҳои муосир кӯшиш мекунанд ки ҳосили баланд ва босифат ба даст оранд. Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз рафти кишти шолӣ ба хоҷагидорон дастору супоришҳои мушаххас дод. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. дар шаҳру деҳоти Панҷакент ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободонӣ ва созандагӣ, таъмиру таҷдиди иншоотҳои иҷтимоӣ бо маром идома дорад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. баҳри дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Панҷакент иншооти таъиноташон гуногун ба нақша гирифта шудааст ки бунёди иншоотҳои истеҳсоливу иҷтимоӣ, биноҳои истиқоматӣ, таъмиру тармими иншоотҳои таъиноти гуногун бо суръат идома дорад. طبق نقشه چاره‌بینی ها به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکент بنیادی 984 انشاءات تعیناتی گوناگون به نقشه گرفته تا این مدت بیش از 660 عددی آنها مورد استفاده قرار گرفته. رفتی کارها در انشاءات های دیگری جشنی زیر نظر پیوسته حاکمیت دولتی شهر قرار دارد. رئیس شهر پنجکент عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدید از مهمانخانه فریز بروی هرچی زودتر با طرح زمانوی و با صفت بلند به استفاده دادن مهمانخانه به مسئولین دستور سپارش داد. قید کردید که شهر پنجکент یکی از شهرهای تاریخی بوده در آن آمدن سیاحان همان‌روزه به نظر می رسد. از این رو صاحب کار باید مهمانخانه را به طور زمانوی و با صفت بلند و جوابگو به طلبات زمان مورد استفاده قرار دهد. اینچنین رئیس شهر پنجکент از بینوی نوی کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان در شهر پنجکент دیدن نمود. مورد به یادآوری است که بینوی نو با طرح زمانوی بنیاد گردیده برای با طرح خاص آباد و زیبا نمودن صحن و اطراف بنا به مسئولین دستور سپارش‌های مشخص داده شد. در جریان بازدید با رفت تشکیل مرکز هنرمندی در قسمت قصر گیولوکو در محله بایمراد خالمرادوف گفته شد که بعد تجدید و تعمیر اینجا هنرمندان سرجمانه به هنرهای مردمی مشغول شده نمایش محصولی دستشان نیز به نمایش به فروش گذاشته خواهد شد. همزمان از بینای بلند آشیانه صاحبکار شفیف نیز دیدن نموده به آنها جهت وسعت دادن کارها جهتی در مهلتی پیش بینی شده به استفاده دادن انشاءات دستور داده شد. گزارش مرتبه رحمانова و شاه حسین صالحی. бахшида ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Соҷина аз ҷониби соҳибкор Равшан Солиев нуқтаи шустушӯи воситаҳои нақлиёт ба истифода дода шуд.
дар доираи чорабиниҳои ободониву созандагӣ ба муносибати 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Сӯҷинаи шаҳри Панҷакент як иншооти нави хизматрасонӣ нуқтаи шустушӯи воситаҳои нақлиёт ба истифода дода шуд. дар маросими ифтитоҳи расмии иншоот раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ширкат варзида бо фаъолияти он аз наздик шинос гардид. таъкид карда шуд ки бунёди чунин иншоотҳои хизматрасонӣ дар баландбардоштани сатҳи шароити зист ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ дар маҳал аҳамияти муҳим дорад. иншооти мазкур бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Равшан Солиев бо истифода аз имконоти хусусӣ сохта шуда дар он 2 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. ба гуфтаи соҳибкор дар оянда ният дорад доираи хизматрасониро васеъ намуда шумораи кормандонро низ зиёд кунад. бунёди нуқтаи шустушӯ як бахши амалӣ гардидани нақшаи корҳои созандагӣ дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина мебошад ки тибқи он то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҷмӯи 45 иншооти таъиноти гуногун бояд мавриди баҳрабардорӣ қарор гирад. ёдовар мешавем ки то имрӯз 39 адад аз иншоотҳо пурра омода ва ба истифода дода шуданд. мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо сокинон ва соҳибкорони маҳаллӣ талош доранд ки корҳои ободонӣ дар ҳамаи деҳаву маҳаллаҳо вусъат ёфта, муҳити зисти сокинон беҳтар гардида ҷашни истиқлол бо дастовардҳои назаррас истиқбол гирифта шавад. гузориши Муъиниса Атамоллоева ва Шаҳбоз Қурбонов. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти кишти картошка дар хоҷгоҳи деҳқонӣ ҷамоати деҳотӣ Амондара дидан намуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакент ин баҳор тасмим гирифтанд ки дар майдони 260 гектар картошка кишт намоянд. зимни иштироки раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҳашари картошкашинонӣ дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Фирдавсӣ гуфта шуд ки ҳоло картошкашинонӣ ҳамарӯза идома дошта то кунун дар майдони 90 гектар кишт гузаронида шудааст. ба масъулини ҷамоати деҳот, хоҷагиҳои деҳқонӣ ва саҳмдорон тавсия дода шуд ки кишти картошкаро дар майдони пешбинишуда то баланд шудани ҳарорати ҳаво ба анҷом расонанд. тибқи тавсияи мутахассисон дар ин сурат бо парвариши хуб ва риояи меъёри обу ғизодиҳӣ ҳосили хуб гирифтан мумкин аст. дар ин ҷо деҳқонон ҳамчунин коркарди майдони картошкаи барвақтиро идома медиҳанд ва баъди чанде ҳосили он ба бозор бароварда мешавад. чунин ҳашарҳо дар дигар ҷамоатҳои деҳоти шаҳр низ ҳамарӯза ташкил карда мешаванд. гузориши Шодонаи Ҳамроҳ ва Шоҳусайн Солиҳов. барномаро идома медиҳем. дар шаҳри Панҷакент мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба варзиши сабук ба хотири гиромидошти устоди варзиши шӯравӣ Шайдулло Исоев баргузор гардид. субҳи 3 майи соли 2025 шаҳри Панҷакент шоҳиди мусобиқаи ҷумҳуриявии варзиши сабук гардид ки дар он садҳо нафар ҳаводорон ва мухлисони варзиши сабук аз тамоми манотиқи мамлакат ҷамъ омаданд. ин чорабинӣ бо мақсади гиромидошти устоди варзиши шӯравӣ Шайдулло Исоев баргузор шуд ки дар таърихи варзиши Тоҷикистон нақши муҳим дошт. мусобиқа бо ибтикори Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Ассотсиатсияи дав ва марафонҳои мамлакат, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент инчунин фарзандони варзишгар ташкил карда шуд. ин чорабинӣ на танҳо барои рушди варзиш, балки барои эҳьё кардани анъанаҳои варзишии миллӣ низ аҳамияти калон дорад. чорабинӣ бо сухани ифтитоҳии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода оғоз гардид. вай дар суханронии худ таъкид кард ки чунин мусобиқаҳо барои рушди варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим муҳим мебошад. инчунин изҳор дошт ки устод Шайдулло Исоев на танҳо як варзишгари барҷаста, балки мураббии бо маҳорат низ буд ки насли наврасро ба варзиш ҷалб намуд. варзишгарон дар давидан ба масофаҳои 10, 8 ва 4 километр нерӯи худро санҷиданд. мусобиқа байни мардон, бонувон ва собиқадорон баргузор шуд. варзишгарон бо шиддат ва хости баланд барои расидан ба марра мубориза бурданд.
дар ҷанбаси мусобиқа ба ғолибон нишонҳо, ифтихорномаyu сипосномаҳо ва тӯҳфаҳои таъсис намудаи кумитаи тадорукот супорида шуд. ин ҷоизаҳое ки ба ғолибон тақдим гардиданд на танҳо нишонаи муваффақият, балки ташвиқи дигар варзишгарон барои иштирок дар чунин мусобиқот мебошад. мусобиқаи ҷумҳуриявии варзиши сабук дар шаҳри Панҷакент на танҳо як чорабинии варзишӣ буд, балки як намоишгоҳи муҳаббат ба варзиш ва анъанаҳои миллӣ низ гардид. ин гуна чорабиниҳо барои рушди варзиши сабук дар Тоҷикистон аҳамияти калон доранд ва метавонанд ҷавононро ба фаъолиятҳои солим ҷалб намоянд. устод Шайдулло Исоевро ҳамчун намунаи аълои меҳнатдӯстӣ ва ихлос ба варзиш ҳамеша дар ёд хоҳем дошт. мусобиқаи мазкур нишон медиҳад ки Тоҷикистон дорои потенсиали бузурги варзишӣ мебошад ва ҷавонон метавонанд бо кӯмак аз чунин чорабиниҳо ба дастовардҳои назаррас ноил шаванд. мулоқоти гурӯҳи таблиғотии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва прокуратураи шаҳр дар ҷамоатҳои деҳот идома дорад. мулоқоти навбатии гурӯҳи таблиғотӣ дар ҳайати муовини раиси шаҳр Мурод Шукрзода, прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода ва сардори нозироти андози шаҳри Панҷакент Ҳафиз Раҳимзода дар ҷамоатҳои деҳоти Лоиқ Шералӣ, Суҷина ва Косатарош баргузор гардид. мавзӯи зикр аст ки дар деҳаи навоботи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ зимни мулоқот бо сокинони ин ҷамоат муовини раиси шаҳр Мурод Шукрзода мақсаду мароми чунин мулоқотҳоро барои баландбардоштани маърифати ҳуқуқи мардум ва тарбияи ахлоқи наслҳо басо муҳим арзёбӣ кард. прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода зимни суханронии хеш таваҷҷӯҳи сокинони ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералиро пеш аз ҳама ба воситаи корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, истифодаи мақсадноки обу замин, ба даст овардани ҳосили фаровон саҳм гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар ва ҳамзамон иҷрои фармон ва тағйиру иловаҳои ба кодексҳои ҷиноӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шуда вобаста ба пешгирии истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, сари вақт напардохтани маблағҳои барқ, маблағҳои андоз, маблағҳои обҳои полизӣ ва дигар хизматрасониҳо баён кард. прокурори шаҳр ба ҳозирин иттилоъ дод ки дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳбарияти мақомоти прокуратура ва корҳои дохилӣ вазифадор шуданд ки дар самти пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, сари вақт пардохт нашудани маблағҳои нерӯи барқ ва дигар қонуншиканиҳо тадбирҳои зарурӣ андешида шавад ва дар ин самт санҷишҳои муштарак гузаронида мешавад. ҳамзамон дар ин мулоқоту суҳбатҳо вобаста ба пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистӣ ва ифротгаро, риояи талаботи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои муҳими рӯз мавриди гуфтугӯи ошкоро қарор гирифт. ёдовар мешавем ки дар ин мулоқоту суҳбатҳо аз тарафи гурӯҳи таблиғотӣ қабули шаҳрвандон низ сурат гирифт. ба саволу дархостҳо ва муроҷиатҳои шаҳрвандон прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода ва дигар масъулин ҷавобҳои мушаххас доданд. чунин мулоқот дар деҳаи Суҷинаи ҷамоати деҳоти Суҷина низ баргузор гардид. муовини раиси шаҳр Мурод Шукрзода, прокурори шаҳри Панҷакент, мушовири адлияи дараҷаи 1 Искандар Раҳматзода ва дигар нотиқон андешаву мулоҳизоти хешро дар бораи даъвати мардум ба корҳои ободониву созандагӣ, истифодаи оқилонаи обу замин, саҳм гузоштан дар зиёд намудани кишти картошка ва ҳамзамон барои
پیشگیری از قانونشکنی‌ها در ساحه استفاده نیروی برق، سر وقت پرداخت کردن آنها، پیشگیری نورسان و جوانان جهت شامل شدن با حزب و حرکت‌های افراطی و اکستریمیستی، تربیت کودکان، بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان و دیگر مسائلی که امروز جامعه به آن نیاز دارند، اندیشه‌های خویش را بیان نموده در اساس درخواست و مراجعت شهروندان به سوال و درخواست‌های آنها جواب‌های مشخص داده شد. در شهرک سعودیان جماعت دیهاتی کاسه‌تراش نیز چنین یک ملاقات برگزار گردید که در آن اساساً رهبریت، فعالان و ساکنان جماعت دیهاتی کاسه‌تراش شرکت ورزیدند. ضمن سخنرانی خویش معاون رئیس شهر مراد شکرزاده پیرامون مقصد و مرام چنین ملاقات و صحبت‌ها سخن گفت. پروکورور شهر پنجکین مشاور عدلیه درجه 1 اسکندر رحمتزاده با توجه ساکنان جماعت دیهاتی کاسه‌تراش اطلاع داد که امروز باید در پیشگیری همه گونه قانونشکنی‌ها، تعلیم و تربیت فرزندان، پدر و مادران و کل جامعه مسئول می باشند. او از ساکنان جماعت دیهاتی کاسه‌تراش دعوت به عمل آورد که در سمت وسعت کارهای آبادانه و سازندگی، بلند برداشتن استحصالات کشاورزی، استقبال سزاوار 35مین سالگرد استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان منتظم تدبیرهای ضروری را عملی سازند. در این ملاقات و صحبت‌ها پیرامون پیشگیری از قانونشکنی‌ها در ساحه استفاده غیرقانونی نیروی برق، سر وقت پرداخت کردن استفاده مبلغ‌های برق، انداز، آب‌های پلیسی و دیگر خدمت رسانی‌ها اندیشه‌ها بیان گردیدند و تاکید شد که نسبت آن شهروندانی که با این مسئله‌ها یک نوع خنک نظری ظاهر می‌کنند مطابق قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان جزاها پیش بینی شده است. در این ملاقات سردار ناظرات اندازی شهر پنجکین حافظ رحیمزاده نیز اندیشه و ملاحظات خویش را پیرامون مسئله‌های پرداخت انداز و شرح و ایضاح بندهای کدکس انداز جمهوری تاجیکستان ارزیابی کرد. همینطور در جماعت‌های دیهاتی به نام استاد لایق شیرعلی، سوجینه و کاسه‌تراش ملاقات و صحبت‌های گروه تبلیغاتی در سطح بلند تشکیلی و معرفتی برگزار شد که چنین ملاقات و صحبت‌ها در دیگر جماعت‌های دیهات ادامه داده می شود. گزارش عباس همراساده و شاه حسین صالحов. در دوره لایحه مسئولیت بیشتر، ظرفیت بهتر، دیگرگونی‌های عمیق‌تر، دستگیری سازمان‌های جلسه شهروندی برای رشد جلسه فراگیر در تاجیکستان تشکیلات جمعیت نوری امید وخوری کاری را برگزار نمود. با تشبث تشکیلات جمعیتی نوری امید در دوره لایحه مسئولیت بیشتر، ظرفیت بهتر، دیگرگونی‌های عمیق‌تر، دستگیری سازمان‌های جامعه شهروندی برای رشد جامعه فراگیر در تاجیکستان چاره‌بینی مهم با اشتراک وسیع نمایندگان مقامات محلی و شریکان جامعه شهروندی برگزار گردید. این چاره‌بینی در جماعت دیهاتی وارو دهه رکناباد با هدف تحکیم حقوق و امکانیت‌های جوانان و کودکان امکانیتش محدود برگزار شده و بلند برداشتن سطح آگاهی اهالی دایر به حقوق، امتیازها و مسائل‌های مربوط به معیوبی نگرانیده شده بود. امروزه واخوری ما برای پیشبرد حقوق شخصان معیوبیت داشته و دستگیری شخصانی که در حالت دشوار زندگی قرار دارند واخوری با ساختارهای دولتی تشکیل نمودیم. ما بیشتر می‌خواستیم که در این واخوری آیدی دستگیری شخصان معیوبیت داشته و بهتر نمودن سطح صفت زندگی آنها با جامعه فراگیر نمودن و با شغل تامین نمودن صحبت گذرانیم. در واخوری نمایندگان مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر، بخش معارف، مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتری، ریاست اگنتی شغل اهالی و مهنت، اینچنین فیلیالی مؤسسه دولتی مرکز تعلیمی کلانسالان اشتراک نمودند.
волидони кӯдакони имконияташон маҳдуд, роҳбарони гурӯҳҳои дастгирии волидон ва гурӯҳҳои дастгирии ҷавонон аз деҳаҳои наздик ба ин ҳамоиш даъват шуда буданд. ин ҳамоиш имкони муҳими мубодилаи таҷриба, ҳамфикрӣ ва пешниҳодҳои амалӣ дар самти беҳтар кардани шароити зиндагии шахсони имконияташон маҳдудро фароҳам овард. иштирокчиён дар муҳокима масъалаҳои актуалӣ аз қабили дастрасии ҷавонони имконияташон маҳдуд ба маориф, хизматрасониҳои тиббӣ ва касбомӯзӣ саҳм гирифта роҳҳои мушаххаси беҳтарсозии ҳамкорӣ байни сохторҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандиро баррасӣ намуданд. баён гардид ки бо ҳамоҳангсозии фаъолият ва дастгирии мутақобила метавон барои ин қишри аҳолӣ имкониятҳои баробарро фароҳам овард. намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва созмонҳои дахлдор дар бораи омодагии худ ҷиҳати густариши ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ изҳори назар намуда, аҳамияти чунин чорабиниҳоро дар баланд бардоштани сатҳи маърифатнокӣ ва ҳассосияти иҷтимоӣ таъкид карданд. ҷиҳати шахсони маъюбро бо корҳои доимӣ ҷалб намудан, ба касбомӯзӣ фаро гирифтан, ба шуғл фаро гирифтан, як қатор нақша чорабиниҳо ба тавсиф расида ҳоло дар вақти амалӣ гардиданаш омода ҳаст. дар ярмаркаи ҷойҳои кории холие ки аз ҷониби раёсат гузаронида мешавад, дар як моҳ 2 маротиба тибқи нақшаи алоҳида ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад ки дар ин чорабинӣ, яъне ки дар ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод фаъолона ширкат варзанд. чорабинӣ бо рӯҳияи баланд ва муҳити ҳамкорона ҷараён гирифта, ҳамчун як қадами муҳим дар роҳи таъсиси ҷомеаи фарогир ва ҳамгиро дониста шуд. ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед изҳор намуд ки чунин иқдомҳо дар доираи лоиҳа идома хоҳанд ёфт ва заминаи мустаҳками ҳамкорӣ байни сохторҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ эҷод мекунанд. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент байни дастаҳои саразми Панҷакент ва Шодмони Ҳисор мусобиқаи футбол баргузор гардид. санаи 2 майи соли ҷорӣ варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент шоҳиди бозии ҷолиб ва пуршиддати футбол байни дастаҳои саразми шаҳри Панҷакент ва Шодмони Ҳисор буд. ин бозӣ дар доираи даври муқаддамотии ҷоми Тоҷикистон баргузор гардид ки барои ҳарду даста аҳамияти махсус дошт. дастаи саразм бо умедҳои баланд ва мақсади пешрафт ба ин мусобиқа ворид шуда буд, вале дар ниҳоят бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. футболбозони дастаи саразм дар қисмати аввали бозӣ худро хеле хуб нишон доданд. онҳо бо тактикаи дуруст ва ҳамоҳангии хубӣ байни якдигар ба ҳарифон фишор оварданд. ҳамидов футболбози ҷавон ва талошгар дар дақиқаи 3-ум тӯбро ба дарвозаи Шодмон зад ва аввалин голро ба номи худ сабт кард. ин гол на танҳо барои дастаи саразм, балки барои мухлисон низ шодии зиёд овард. дастаи Шодмон пас аз гирифтани голи аввалини худ кӯшиш кард ки ба бозӣ баргардад, вале дастаи саразм бо тактикаи мудофиа ва контратакаҳо муваффақ гашт ки фишори ҳарифонро коҳиш диҳад. дар дақиқаи 41 Султонов голи дуввумро зад ки ин гол имкон дод ки саразм бо ҳисоби 2-0 пеш бошад, вале ин ҳолат наметавонист давом кунад. дастаи Шодмон пас аз гузашти вақти муайян бо тактикаи агрессивӣ ба бозӣ баргашт. онҳо кӯшиш карданд ки фишорро афзоиш диҳанд ва дар ниҳоят муваффақ шуданд. Мирзозода дар дақиқаи 58 тӯбро ба дарвозаи саразм зад ва ҳисобро 2-1 кард. ин гол барои Шодмон умедворкунанда буд. пас аз ин гол футболбозони дастаи саразм кӯшиш карданд ки бозиро таҳти назорат гиранд ва фурсатҳоро истифода баранд. дар дақиқаи 63 Саидов тӯбро ба дарвозаи ҳариф зада буд, вале ин гол ба ҳисоб гирифта нашуд. агар ин гол ҳисоб мешуд, бозӣ мусовӣ анҷом меёфт ва имкони пирӯзӣ барои ҳарду даста вуҷуд дошт. дастаи Шодмон бо задани голҳо аз ҷониби Зокиров ва Фузайлов муваффақ гашт ки бо ин натиҷа ба пирӯзӣ ноил шавад. Зокиров тӯбро бо як зарбаи қавӣ вориди дарвозаи саразм кард ва ҳисобро баробар намуд. Фузайлов бошад дар вақти иловагӣ тӯби сеюмро зад ва пирӯзии дастаашро таъмин кард. қаблан дастаи футболи саразм санаи 20 апрел аз дастаи Шодмон бо ҳисоби 2-4 шикаст хӯрда буд. бо ин натиҷа саразм имкони идомаи иштирокашро дар ҷоми Тоҷикистон аз даст дод. бозии мазкур на танҳо барои футболбозон, балки барои мухлисон низ хеле ҷолиб буд. мухлисони ду даста бо овозҳои баланд дастгирии худро изҳор карданд ва муҳити варзиширо гарм намуданд. бозингарони ҳарду даста кӯшиш карданд ки беҳтарин нишондиҳандаҳоро нишон диҳанд.
саразм акнун бояд ба оянда назар кунад ва таҷрибаҳои худро таҳлил намояд то барои мусобиқоти оянда омода шавад. Дастаи шодмон бошад бо ин пирӯзӣ имконияти идомаи роҳашонро дар ҷоми тоҷикистон пайдо карданд ва умед доранд ки метавонанд ба марҳилаҳои олии мусобиқот роҳ ёбанд. Ин бозӣ нишон дод ки футбол на танҳо рақобат аст, балки муҳаббат ва эҳсосот низ дорад. дастаҳое ки метавонанд бо ҳамдигар рақобат кунанд ва ҳамзамон муҳаббати варзиширо эҳсос кунанд, воқеан варзишгарони ҳақиқӣ мебошанд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷоҳ барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, саломату сарбаланд бошед.